دخترا امروز کمترک معلومات درباره کرتای پریموی طرز پورکنی برای دخترکی یوشا پورا کردستم گدیتا رزمیرش میشه رزمیری 52 تا запасош قطعی 52 دخترا چخیل میویم چه وقتی متریالا قوتا میکنیم ما уже پورش کردگیم میگم که کجورا چخیل گرفتم از سری کیت تا همی تاگی کشه 16 موندگیم 16 دهانی کرتاش لودچکا میشه دخترا پشت گردنش 10 زدگیم درازی دهانی کرتا باشه 15 کتفو 12 گرفتگیم بعد ای کتف بوری کردگیم حاضر کتفو запас قطعی دخترا ای بالا تا پایان высота груди выточкара чихе миёвем выточкаи на грудной барои ки бари кирта ра бардора кирта кашол наиста выточка мекунанам хеле выточкаш размери высота грудишай высота груди ами духтари мо ай сари китф то рости центр точкаи сасковой точкаш 25 буд то есть ай ҳаминҷа ба ҳаминҷара 25 мемонем анам хел ҳаққи дарзам мепартоем духтаро бад 25 анами рости 25 да хати анами выточкамона мекашем ай иҷа то иҷара шид 16 проймаша каштем баъд духтаро ҳаққи дарзам мепартоем то иҷара миёнша дар баландии миён длина тали полочки мешавад 40 ки ёфтем ин хат мекашем ин хат мешавад хати миён тали ана баъд ай хати тали духтаро ёшда худо монда занакои калонда фақат 20 мегирем духтаро ёшда 17-18 камта харобтар боша 17 камта нормални боша ай тай 60 то 75 кило 80 кило 75 тай 80 18 мегири баъди 80 усу уже 20 мешавад духтаро баъди бидрора ай миён поён 18 сантиметр гирифтам шид меёвем размери бидрои клента духтара мисол духтарака ёшай 18 сантиметрш мондагим муқа харобакам нест агар камта хароби бад боша 17 мекунӣ ёфтем бедроша ҳамара размероша гирифтам бедрош 31 тайёр шай тани запасош иҷаш 27 тай ҳозирашта миёна камтар тан кардем духтаро материали мо анам хали материали балхои гилдори муҳрадори дасти мақсад кори дастӣ дора ма выточкаи хали таливой барои танкниш хали хат мекаши аиҷа то иҷа хали выточкаи не хали мақсад миёндам барои танкнӣ накардамша барои чӣ накардамша ин материала нигоҳ кунед ҳама галош хушрӯ муҳра пуҳра дора ира вақти хали таливои хали выточкаи мекунӣ и ҳама муҳрора мақсад галора меқапа безеб мекунад хай ҳаст яхе дузандо мекунанд барои слишком тангпӯшои бад кленти мо тангпӯши бад нест тангпӯшишам намефора кушод пӯшакай ма чӣ кор кардам ақии то кушоди бадаш мондагӣ нестам ҳамхе вақти киртай примоя пора мекунӣ ҳамхе талиш қати задагиам шадиден миёнша ҳамхе камта чуқир даромадагӣ биромадагиам ҳамхали мекунем ҳамхалиш кунен вақте кушод пӯшакай бо тимболи агар ҳам бисёр дузандо ҳамхали мекунанд кори дастира бисёр намерасанша ҳамхе размери абхват грудиша миёвем талишда миёншда камта чуқир медроем меброем уже ба бидроша басайша ҳамиқа танги уже худаш материали чӣ бад нест ки танги бадаш кунем бо меруша мақсад ма ай иҷаш танг накардамша ай иҷаш камтарак даровардамша танг исмиш раскришони то поёна кирташ киртай дрозай киртара мегинам амон клова киртай дроз кардагия ҳами балхаку чихе хушрӯ буромагия баъд дига амура дидан ода бисёри одамо ранги аму киртай дроз кардан хичонда анам хе духтаро шумоам хутонда бигирен бихарен анам хали киртай дрози кушод болош тангак стили тангак мия поёнашам хе кушода ки раскришони дрози хушрӯ меа иншаалло бо духтам нишон медам анам хали духтаро маълумот дар бораи выточка чанқа мондем пройма ёфтем чанқа мондем высота грудира ёфтем выточкара кардем баъд чанқа мондем миён мондем чанқа ёфтем бедро кардам ма ҳамаша дар видео гуфтам духтаро анаки
нами витичкара мегзаронем упара. Як бор гуфтам витичкара упара мегзаронем, духтаро дар комментарий нависонданд ки апа чӣ хеле витичкара упара мегзаронем. Нигоҳ кунед чӣ хеле витичкара упара мегзаронӣ. Тарзи гузарондани витичка упара. Ҳамин хати кашидагимонам мегирем, материалро ростана мекунем. Ина дидем духтаро, дар ин тарафаш мо кашидагӣ дорем, дар ин тарафи материалмон оли кашидагӣ надорем. Нестен ин параш кашидагӣ нест. Анам хем кашидагӣ, тарафи кашидагимонам мегирем, дар болои нокашида мемонем. Дар болои тарафи нокашида мемонем. Намхе бо ҳамаша чен мекунем хушрӯак. Машаалло материали хушрӯаям. Чашмта мебара хушрӯгиш. Хай духтаро. Анам хе гирифтем рӯбарӯшон кардем. Ина духтарои хушрӯ. ин тараф монкашидагӣ, ин тараф монкашидагӣ нест. Тарафи кашидагиро оста мегирем, ростаки хушрӯ карда, чен карда, ҳама ҷояша намхали чен мекунем. Ҳамхали ҷои кашидагиро дусета намхали меҷиқем. Сахти баъдам намезанӣ ки бо бурош бипара брава. Анамхали меҷиқӣ. И сиёҳай дидестен духтаро, уже пайи ҳамин хати кашидагӣ дар инҷа меброя. Ина пайиш бромад, ай болои ҳамин хата мегирӣ. Бура мегирем, ҳамхали миёвем шакарочина, витичка миёвем хушрӯш мекунем. Витичкамонам бромад. Ози я дистам камера, да дистам хушрӯнам хели. И витичкаша мебронем. Духтаро, ҳамира ма ай ҳамиҷа то ҳамиҷа 15 сантиметр гирифтагим. 15 сантиметр. Ана мебар тарзи бировардани витичка.